Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автолайф. Бародароз, мо дар мошинбозори Душанбе ҳастем. Он мошиное ки шумо гуфтагӣ ҳастем, кӯшиш мекунем ба навор бигирем ва шумо ҳам дастгирра фаромӯш намекунем. Ҳатман дар видео лайка бигзорен ва навора то охира тамошо мекунем. Саломат ва зинда бошен. Мерседес компрессор солаш 2002. Мошин як сол уҷа дора ва тонировкаш бошад то охири январ ай. Объёми мотораш 2 ай. Бензин ё газу бензин ака? Газу бензин. Чӣ хеле ам состояние мошин чӣ хеле ака? Авангард ака, ходовой, подовой ҳамаш кардагӣ ай мошин барои хумо кардагӣ будем, ҳар ката қарздор шудагӣ, мошин баровардагӣ. Ҳамаш кор мекунад. Хеле ам кашишиш хеле кашиш ҳамаш ака гарант кашкати ай. Алло ай, алло. Алло ай? Мекашам мегӯям. Каш аэробак дорад, сиденье обогрев, мультирул. Хоб дарош электро. Ҳамаш кор мекунад. Хоб мультирул, коробка автомат, ай кондиционер лукам дора. Хоб 268 ҳазор пробег, обогрев сидений. Яки мошинчак ҳолаташ беҳтарин ай. Задний камераам кор мекунад. Не, не, моторша намегирем. Мотор ҳам худаш компрессор ҳа? А чанд сум акаи нархаш? Нархаш 52 ҳазор гуфтем, агар ягон харидори мақсад аниқ боша, бо муомила мекунем, ҳа? 52 ҳазор ҳамин номро ҳамон мешава? Мешава, мешава. Хоб 902 75 57 902 725 725. Ҳа, 25 ай, ҳа, ба худ ман 15. Хоб занг мезанем бачо, хай бо муомила дора, хай бо нахтон ден ҳолати мошина хеле заргӣ, пӯшидагӣ хеле надора. Вообще ягон чи 902 725 725 номеро. Шидака. Тойота Версо бачо, солаш 2007 чанд қашида кера даровардаша? 25 ноябр мошин даромага. Чанд сум растамошка шидака? Растамошка шуд 13.5 шуда. Хоб уҷа тонировкаш чанд хай бади рака? Як сол дора. Хоб боз ҳам аҷо шабанавор мегирем, тамошо мекунем. Бисёри бачаҳо хоҳиш кардӣ буданд, марамат. Чордар. Любой чи дора, ҳама чи дора, фул меган ку намеяд ҳамаш. Дару электрои мультиру, коробкаш механикай, хоб кондиционер, обогрев сидений, ҳама наворотош кор мекунад. Як гашта ё ки? Як гашти 16, ҳа? Се пай бо мотораш. Бензини холӣ аст. Чанд сум гуфтесен рака? Яка 88 гуфтем, бо гам мезанем ака, дора ҷои муомила. 88? 88 ҳазор хай бо муомилаам дора. Бо номерои телефон таб ака монем. 900 900 28 28 72 72 72 900 28 73 73. Хоб ман номерои акара мемонам, занг мезанем, бо барои шуморо пурратар маълумот мета хай бои нахтондиен ҳолати мошина. Мерседес сечка бачо, солаш 98 элеганс. Объёми мотораш 1.8 газ бензин. Хоб ина хай бохтон бачо моторш як бинен. Евро 4 газ дорад. Салон шак мегирам, салон ша тамошо кунем, не ки салон торпеда ҳамаш кабута. Коробка автомат, кондиционераш қоидавӣ кор мекунад. Дарош электрои чордар. Аҳа. Чанд сум ака нархаш? Ира чанд сум гуфти ака? Ҳам номро ҳамон мешава? Ҳам номрора. 67000 бародаро 904 21 02 20 занг мезанем бо муомила дора. Chevrolet Lacetti солаш 2008 хуб Корея як 8 моҳ дига ҳуҷҷат дорам. Задний камерам кор мекунад. Чӣ хеле бад масъала кӯшид. Ҳама 100% ҷавоб. Хуб як салом. Хуб чор дар электрай коробкаш автомат. Газ бензина я ака? Як шаш бензини холи газаги нест. Чанд сум гуфтӣ саеш? 38000. Бо муомила дору, ҳа? Номро телефон табу монем. Телефон 903 903 09 09 09 17 09 17. Хуб занг мезанем. Бо барои шуморо пурратар маълумот метаҳад. Хай бо хайдор янде бошад пеш меям мебинам. Toyota Corolla бачо солаш 2006 иксли. Ана уҷа дора шеф ягонта. Мошини вагониш браво. Вагон, а? Махсус мошин гаштаги нест, ҳуҷҷат надорад. Хуб барош электрокоробка автомат, хуб кондиционер кор мекунад. Як се моторо? Мотор задаги нест, мошин задаги нест. Мотор коробка заводие бугу, ҳамошо моторш аст ёка. Ахи чи веро? Бензин, а? О, бензин холи. Ҳам ҳами чужа съёмка кунем из килокой оригиналш ҳамошо. Мотор коробка бур хеле чанд хел аз худ дорам шеф? Аки чизи завод дорад аз худ, ҳама чиз заводӣ ҳам тариги, оли кадаги нест хел бомуш. Чизи завод дорад метавонад. Овира чанд сум гуфтес ака? Ира 65000 мегем савдо мекунем мо. Хоб ҳамин номро ҳамон намешавад. Хоб чанд ай 993 93 198 198 06 46 06 46. Хоб занг мезанем бо яка барои шуморо пурратар маълумот метавад. Opel Caravan солаш 96 объёми мотор 1.6 ай газа бензин. Хоб мошин налог дора, ҳамон 4 баллонаш навай. Хоб кам қарам лабаҳои пеш кафидагӣ дора. Хоб 223000 пробег, коробка механик. Неки ҳолаташ созаи мошин тоза кард. Хеле масъалаи кузов чӣ хеле ака тоза хезагӣ пӯшидагӣ? Пӯшидагӣ хеле ягон чиз надорад. Чанд сум гуфтесай нақша? 37000 гуфтесам бо муомила дорам. Бо муомила дору, ҳа? Хоб номро телефон табу ака монем? 907 907 56 56 88 88 77 87. Хоб бародар, ман номрои акара мемонам, занг мезанем барои шуморо бо пурратар маълумот метаҳад. Хай барои бачаҳои муҳоҷир чӣ гуфтанд? Ина ба он сухан дошта бошӣ? Якам худаш навай Москва омагӣ будай, ай мошинша савдо ада, ира вафе мефурӯша, албатта ба он тагаша мегирам. Не, насиб ягон меша. Калонтар бизнеса калон кунем. Меша. Майли ака саломат. Toyota Verso бачо солаш 2005 объёми мотор 1.6 16 сепай газа бензин, ай гази евро 4 заги. Хоб уҷа дора ягон хака? Я моҳига уҷа дора, мошин гаштагия яка мега ки харидори конкретни боша, хай бу савдо мешава, арзон мешава. Хоб дута электро коробка механика кондиционер кор мекунад. Хай бу ина худтон бинем салон ша. Хоб дута ҳафта ҷӯи нишаст. Чанд сум яка нархаш? 60,000. Ҳамин номро ҳамон намешавад онча? 975 20 50 занг мезанем, бо яка барои шуморо пурратар маълумот метаҳад. Ҳай бо муомилам дора. Хундай бародаро, солаш 2015 мошин растамошка шидагиай спортай ва бинед хитон ки ҳолати мошин чӣ қадар хубай ва хостем барои шуморо ба навор бигирем. Тамошо мекунем, касоеда ки маъқул мешавад, номерои ака ҳастай, занг мезанем, барои шуморо пурратар маълумот метаҳад. Дарай споркагӣ американкай. Хуб, як салоншам мегирем, салоншам тамошо кунем. 4 электра мултирулай. Хуб, коробкаш автомат, кондитсионераш қоидавӣ кор мекунад ва обогрев сидени. Хулоса поини фулай ҳама навороташ кор мекунад. Объёми мотораш 1.6 турбоай ва Д плюсон ҳастай. Турбо дамонӣ бо гизала мерава, простой дамонӣ нормалай, ай 7-8 литр расход дора. Хай бо ин ахтоми тамошо мекунем. Ва нархаш 100,000 сомона. Яка мега ки срочно сум дар корай, бо муомила мешава. Хай на бародаро, худтон диден ҳолати мошина. Занг мезанем, бо барои шуморо пурратар маълумот метаҳанд, бо арзонанӣ мешава. Хуб, 2 7 ҷои нишаст.